салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, замини фурӯшӣ ҳастай. 5 сотии замин, гирди замин нимаш маҳкама, нимаш маҳкам карданги нестай. ҳуҷҷатош 100% барои хона кардан тайёрай. наздикишда об свет ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ. нарх бародаро 100 000 сомон мега. мақсад ки ҷои пилгиришай дига арзон намешидай. касоне ки харидор боше, рақамҳои рӯи экран метавонед ки бо занг занед маълумоти парраттара аз соҳиби замин дастрас кунед. эълони дигари мо бародаро аз таҷик караван ҳастанд. детаи бародаро, ин мошине ки мебинед, инш димчои дарша нигаҳ кунед, се ҳастай. дигариш димчои дараш подсвети ҳамн краскашай. ина иша дигари мошиниш бародаро. ҳардаш аяк бародар ҳастанд. соли якташ 2006, дигариш солиш 98 сол. сӯзишворишу танҳо бензин, кузовшу универсалӣ, объёмшу 1.6, коробкашу механик, ҳолатушу беҳтарин бародаро. мошино нав аст. ҳастаиншу 4 баллони нав доранд. краскашу 100%, ягон задагӣ пуситагии сарапино надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи караване ки 2006 70 000, караване ки 98 солай 55 000 бо камтар савдо мешавад. рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед. мошина албатта бародаро Opel Astra H ҳастай. кузови универсалӣ. солиш 2006, моториш 1.6, баллонош 90%. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша 65 000 сомон мега бародаро. мошин састениш соза, нахадва ҷошта заводӣ мешавад. харидори анеқ бошед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Toyota Fielder ҳастай. солиш 2007 сол. мотори 1.8, баллонош 90%, ҳолатш беҳтарин, краскаш тоза, мотор коробка хатавишон соза, задагӣ пистагӣ надорад. салонаш тоза, нахадва ҷошта заводӣ мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша 88 000 сомон мега. бародароне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107, солиш 2002, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объёми 1.5, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро састениш созай, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. мотор коробка хадовишам созай. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарша 15 000 сомон гуфта истода, бо муомила дорад. касоне ки харидор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед.
мошини навбати бародаро BMW тройка соли 2001 мотор 1.6 кузов седан сӯзишвори гази бензин коробкаши механик ҳолаташ беҳтарин краскаш беҳад тозаи бародаро матоби коробка ходовиашам созай на ходвое ҷошта заводӣ мешавад қарор дорад дар ноҳияи фархор наша 55 мега бо муомила дорад касоне харидор бошед рақамҳои рӯякунанда занг занед маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед рақамҳои расида ватсапам дорам метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед ин буд бародаро якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем шуморам ҳамин мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне канада меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем дастгирии шумо пешраи мо ҳастед хайр то наворҳои оянда.